ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноаткунонӣ бо суръати мамлакатро яке аз ҳадафҳои муайянкунандаи ояндаи кишвар онвон намуда, баҳри расидан ба ин ҳадаф дар баробари бунёди корхонаҳои азими истеҳсолӣ ва корхона ва коргоҳҳои хурду миёнаи саноатӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Корхонаи пойафзолбарории Сандал, ки дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух фаъолият дорад, корҳои бунёдӣ соли 2023 оғоз гардида, корхона дар масоҳати 576 метри мураббаъ замин бунёд ва бо техникаи замонавии пойафзолдӯзӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Чунин шароит ба мутахассисони соҳибтахассус имкон бахшид, то маҳсулоти корхона дар мағозаву бозорҳо мавқеи хосаро пайдо намуда, бо сифати баландаш бозоргир гардад. Корхона бо дар назардошти талаботи замон ва дархосту фармоиши харидорон маҳсулоти хушсифатро истеҳсол менамояд. Ин аст ки тӯли фаъолияташ маҳсулоти ин корхона муштариёни худро пайдо намуд, ки дар шароити бозори иқтисодӣ муваффақии корхонаро нишон медиҳад. дар корхонаи мазкур айни ол 20 корманд фаъолият намуда, маҳсулоти истеҳсол намудаи корхона дар дигар шаҳру ноҳияҳо ба фурӯш гузошта шудааст. ҳоло маҳсулоти тайёри корхона ба бозорҳои шаҳри Душанбе ва вилоятҳои Суғду Хатлон низ содирот карда мешавад. қобилбазикр аст ки тамоми таҷҳизоти коргоҳ ҷумҳурии мардумии Чин ворид гардида, дар корхонаҳои ин давлат низ маҳсулоти овозадори чиноӣ маҳз тавассути чунин дастгоҳҳо манзур гардида маъруфи оламиён гардидааст. қисмати бештари кормандони ин корхона аз курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ гузашта, имрӯз ҳамчун мутахассисони соҳибкасб фаъолият доранд. Бино ба иттилои роҳбарияти корхона, барои истеҳсоли босифати пойафзоли як ашёи хом аз давлати Туркия, Ӯзбекистон ва Хитой интиқол дода шуда, иқтидори истеҳсоли коргоҳ дар як сол аз 15 то 20 ҳазор ҷуфт пойафзолро ташкил медиҳад ва бо зиёд гардидани талабот имкони афзун намудани иқтидори истеҳсолӣ мавҷуд аст. масъулини корхона ният доранд, ки дар оянда низ маҳсулоти истеҳсолнамудаи худро бо сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ пешниҳоди мизоҷон намоянд.